азиз, хостум ясса барои шумо хусирасон кунам. Я бародармон аз шаҳри Москва ба Тоҷикистон бор мебурда будай. Беҳтарин бародарай, dastavkash besun buday, ay kanali barodari Langari Gabza. Иншалло ба амри Аллоҳ пад Москваи даин мия борои шуморо мегира, иншаллоҳ ба ҷо маконтона мебара. салому алайкум бародарои азиз, чӣ хеле ки шумо дидем бародаро, динамо пеш ҳам бародар фурсити рафтем. салому алайкум ака созум тенҷум ҳама сатворизай яон камбудӣ надорум. Так гаинҷа бародаро моро сига помадем пешеш ина пеш бародар дад чишмаш камтар ториш дагидасак як камтар я бозгабимаш абе чишмаш камтар ториш дагидасак хай врам кагидаса на самом деле дар ҳақиқатана ана неки хай хеле гавза брат гавдунота хеле гавза чидар кунмо гавза не ама сатворизай ака азор амати талон дар кужо забдана таями мост дар таймоз ӯ акаро худ буту дар райли пешда ман метрода метро магуфтам таи мост нач ҳама соза таро хизмат кунам чикор кунам биро хона бармо чикор кунам брат акақатсияза бубро ҷоки мега намега номро равзма номрои акара мегири метумад габза шру габза бра корка бабуй арахрид наша телефониш додагием телефон дорам ҳозир телефон дора зарядиш холи штагие Телефона нишонте, телефона нишонте. ина телефониш додагиам барои гапзаниш гӯш кар на гулак дорӣ зан дорӣ ё басш кабаша айпай зиндагиша бардак дорӣ ҳа ваъда метӣ мадане парвардигор да ваъда битӣ боз мерем шикамта сер мекунем ҷура бо мехарем ки чигак неку чикор кунам хай чи хизмат кунам хай на акада занг мезанем ку чизи бига нага барои гуфти мада ҳатман занг мезан чтобы ягон гап пешни нашавад майли гап бачо рост гап агар дар ҳамин карантинам заданам бачоям тоҷик дар ҳамин ҳол мекард агар имконият дошта бошед ёрдам мекунед агар бачаҳои тоҷик заданам ягон вай дошта бошед ёрдам мекунед ки уҷера бо шумо ҳам дафтари куча салому алайкум бародарои азиз, чӣ хеле ки шумо дидем бародаро динамо пеш ҳам бародар фурсити рафтем ана хостем бифаҳмем чӣ гап ҳай дар онҷа чӣ гап нест карот ки бигиремш бародарои азиз ана ҳамун бародар на самом деле заб дастаяш кадоме неки камкам менӯшидай ма чӣ дар кур дурӯғ мегӯм камкам менӯшида дастая бародарои азиз ма хай фаҳм мондамаш ҳама тарафа фаҳм мондамаш ҳамун як одамша мешинохта як одамша намешинохта ҳамун брукша танаш кашида гирифта дастаян ана свитер дошта свитерша кашида гирифта дастаян телефонша гирифта дастаян хуласи гап хеле кору боро бародаро мо хостем бифаҳмем ки чӣ кор кардан дар кор ҳамун бародар да ки одам гуфт ки ман соҳиб надорам мақсад ман дар раҳ мондагим намедонам чӣ кор кунам ана прямой эфир кем ёфшид бародаро занг гуфтан мо ира мешиносемаз мақсад хеш табурай имконатш боша бигирем биёренаш хай мо гуфтем ам хеле рафтем дар раҳ мошин вайрон шуд гуфтем акаам хеле хай миёем ӯ ки ман миём ба сартона омад хай гирифт тагмон ай раҳ бухсил да мошинам гирифтем рафтем ана ай фурсити гирифтем бо адисо як ҷои дига бурдемаш ана хулоси гап ҳамара бурдем расондем ҳама 100% ҳама созай тенҷай хай гуфтем ягон хизмат боша ягон чиз боша мисол ай даст миёмагира мекунем ана гуфтан ҳама 100% дасто пешбар ҳамин хел дигар ҳам хеле бародаро аммо чишмиш на самом деле камтар майба дастая ма мемонамаш бибиненаш баъд барои чӣ мегем бародаро ӯра худашон милисо гирифта бурда дастаян отделда проверка скори бурда дастаяш файрод кано ман дидан ҳамаша ҳама тарафа гуфтай ки заид гуфтай намедонам амуҷа як моста ишон дод гуфт ҳамин моста заган уҷа камера нест хеле чизо нест ай чо кунем бародаро ҳам ха мегем ки догу бошем дар ҳаққи якдигармон ана
хай нӯшидагиш майле ака таваккалш ба худои таоло дуо кунем ки худованд ҳидоят мекуна ҳамамуна дар ҳаёт ошибка мешава гӯш кашид ки ман бас кардам гуфт не ки ҳамун хамегум ки бародаро хай мебинед навихе состояние мебинед аз шумо хоҳиш мекунам ба ин дараҷа дар кор нест может бизаниш ягонта ранге ки одобиш бути майли ҳеҷ гап надора нахо ба ин дараҷа штани шабкашӣ бигирад танаш барои ҳамқа кӯшиш кунем ки мо айхе шахсиятҳо набошем аллоҳи меҳрубон нигаҳбон то боша бародаро мақсад ягон ай мешава сусун мешава иншоалло ба ҳам райхудо ҳамин ҷаем ай дастмон меомагира мекунем аллоҳи меҳрубон нигаҳбон